гулракат мирзоева модари далерҷон мирзоев яке аз гумонбарони ҳамла ба толори крокус сити ҳолли москав як сол боз аз писараш хабаре надорад. ҳар гаҳ ки ёди писараш гирад аксҳои ӯро дар интернет мекобад ё аз ин тариқ мехоҳад дар бораи ӯ маълумоте пайдо кунад. телефон мекунам суратиам фақат задагиро мебинам. сеёка буди бачама мебинам дига тамом. як сол шид нахуда як бор телефон натия иқагнагорам бошад. ма пулдоре набошам ки рафта пеши вай битонам наметонам ҳеҷ аволи мо қина. дар як соли боздошти далерҷон модар аз бемории қалб азият мекашад ва ҳамсараш ба бемории асаб гирифтор шуда вазъи зиндагии хонавода бадтар шудааст. паёмадҳои ҳодисаи крокус сити ҳол ба хонаводаи дигар муҳоҷирони тоҷик ҳам таъсир гузошта нақшаву ниятҳои онҳоро ба ҳам задааст. писари ин мард аз зумраи онҳоест ки дар пайи маҳдудиятҳо дар нисбати муҳоҷирон ба ватан баргаштааст. پول روی میکرد مقصد داشت که خانه بخرم یا زمین کار همی خیلی شد آمد به چوغا. ҳарчанд муносибатҳои дағал санҷишҳои пайҳам маъракаҳои иттилооти зидди муҳоҷирон дар русия то моҳи марти соли 2024 ҷой дошт, баъди он бештар шуд. дар як соли ахир наворҳо аз амалиёти нерӯҳои виҷаи русия латукуб муносибати бераҳмона боздошт ва ихроҷи муҳоҷирон бештар дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба назар мерасанд. بعد از یک سال در روسیه در هوای مهاجرت دیگرگونی‌های نهایت زیاد اجرا شد. یکمش این که نسبت به مهاجران نه تنها تاجیکستان بلکه مهاجران آسیای مرکزی پیش از همه ازبکستان و قرغیزستان مناسبت بسیار سخت دغلانه نسبت مراجعت کردن به مهاجران ما. این یک. دوم از طرف دومه دولتی یک چند қарорҳои зиёд қабул карданд ки ин ба пеш аз ҳама ба даъват кардан ё ба кордаъват кардани муҳоҷирон халали бисёр зиён расонид. мана ина бинед, аз як тараф думаи давлатӣ мегӯяд ки бояд сахт муносибат кард, аз дигар тараф дар худи ҳамин тоҷикистон барои 100 000 ҷойи корӣ کارکنای روسیه آمدن که از تاجیکستان به کار دعوت کنند. حالا در 72% کارخانه های روسیه از روی معلومات بانک ملی روسیه کارگر نمیرسند. ҳамла ба толори крокус сити ҳол дигарбора номи кишварро дар сархати расонаҳо қарор дод. тоҷикистон ва шаҳрвандони ин кишвар барои он мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифтанд ки дар хабарҳо гуфта шуд ин ҳамларо тоҷиктаборон анҷом доданд. баъди нашри ин маълумот ин ҳама шурӯъ шуд. маълум аст ки русия ин корҳоро барои чӣ анҷом медиҳад. ин кишвар мехоҳад таваҷҷӯҳи мардумро аз ҷанги Украина ба дигар самт ҷалб карда мушкилоти дохилиро ҳал накунад ва ба ҳамаи он муҳоҷиронро айбдор намояд. ва он чизе ки рӯй дод дар крокус ин маънои онро надорад ки шаҳрвандони мо ҳамаи онҳо ба ин кор машғуланд. ин тамоман фикру андешаи нодуруст аст. ман аз як чиз хурсанд шудам ки вақте ки ҳамин крокус пайдо шуд ва то ҳоло мардуми оддии Россия ва дигар мардумҳо нисбат ба ҳамин ҳодиса баҳои худашонро доданд ки аз баҳое ки ва қувваҳои қудратӣ дошт фарқ дорад. яъне мардум аз ҳамин ҳоли гузашта фикрашон тамоман 180 градус дигар буд. чунки то ҳозир мана як сол қабл гузашта бошадам мо то ҳол як маълумоти мухтасар маълумоти аниқ дар бораи ҳамин ҳодиса надорем. дар авҷи санҷишу ихроҷи муҳоҷирон та як соли ахир чанд мансабдори тоҷикистон ба рафтори мақомоти русия аз ҷумла оид ба нақзи ҳуқуқи муҳоҷирон азият ва манъи вуруду ихроҷи онҳо вокуниш карданд. ҷониби Москав рафтори худро дар нисбати муҳоҷирон пешгирӣ аз муҳоҷирати ғайриқонунӣ арзёбӣ кардааст. бо вуҷуди баёнияи дипломатҳои тоҷикистону русия дар мавриди набудани мушкил дар муносибатҳои ду кишвар вазъи муҳоҷирони корӣ ҳамоно мушкил мемонад. مقامات تاجیکستان را ضرور است که از دیپلماتیای فعالتر کار بگیرد. یکم بتواند شهروندان خود را در خارج از کشور حمایت کنند، چون این گونه حالتها در همه جا احتمال دارد رخ دهد.
ба дунболи ҳамла ба Крокус Сити Ҳол мақомоти қудратии Русия зиёда аз 20 нафар асосан зодагони Тоҷикистонро ба гумони таҳризӣ, иҷро ва ёрӣ дар ин ҳамла боздошт карданд, вале то имрӯз шубҳаву суолҳо мондааст. як далеле ки ҳомиёни ҳуқуқ онро пайваста ёдрас мекунанд, иқрори гумонбарон таҳти шиканҷаи сангин мебошад. баъзе аз гумонзадо худро бегуноҳ дониста хоҳони бозбинии парванда шуданд, вале посухи рад гирифтанд.